ҳами бобои қан дар бораи чӣ тирма кардиян гуфтааст? бародаро аз бобои қан дар тирма кардагӣ нестанд. бобои қан шери нарай, Аллоҳ нигаҳбонаш бошад. бобои қан ғам нахӯр. видеоро гӯш кинед чӣ мегӯм. ассалому алайкум дӯстони азиз. ҳамин нисбати бобои қан ростиш гап задани нестам. яъне семени проблемаи ман чӣ гуфтаниям? бародари азиз, ман пушти боборо намегирам, пушти хонагиёшам намегирам. просто гуфтанӣ ҳастам ки семени мардум дар нарасе. ҳамин як бобои дар мобайни мо ин видеое ки мебинед, ин видео пеш буд, баъди вай падарша мақсад мисол мегем видеоша бировард, ҳолати дуош метия. ин моментҳо буд, аммо ин видеоро баъд бировардан. чӣ гуфтане бачаҳо? дар зиндагӣ ҳар як шахс мушкили пастибландӣ мешавад. хоҳиш мекунам чақа наше, хоҳиш мекунам лезид накунед дар семиёи мардум. бобо хайб нақапе. ин просмотр агар ки суми зиёд бигирам, ман мегирам. просмотрҳои мо боланде, агар балангапӣ нашава. инстаграмшам, ютуб бачаҳо мегирем, мепартои бобои қан иташид. бобои қанда ман қати 3-4 моҳ зиндагӣ кардем, рафтагӣ омадагӣ кардагем, мақсад бародарӣ кардем, дӯсти дар як тавақ нун шикастагем. шермарди худои Аллоҳ баракат я падару модарша хеш тавор шавад, тамоми семияша. дар ҳаққи тамоми мусалмонон, дар ҳаққи тамоми бародаро дуогӯ ҳастам ки худованд ҳамеша сарбуланд бошанд. тамоми дунёро бинед бародаро беқарорӣ аст. ба хотири худо, ба хотири ободии миллат, ба хотири тинҷу оромии ватан илтимос сарҷамъи як мушт бошем. Аллоҳ баракатон ки мардуми сарбуланди Тоҷикистон ва мусалмонони тамоми дунё. дар ҳаққи мардуми Фаластин дуогӯ бошед. Аллоҳумма ансур алмуслимина фи Фаластин. парвардигор мардуми ғаззара, мардуми Фаластин аз зулми золимин озод кунаву мардуми бародарои Эрони моро аз зулми золимин парвардигор ин яҳудоро ҷаҳаннама ҷошо кунад. Аллоҳ нигаҳбон. бобои қан шери нар ғам нахӯр. ҳамаш хуб мешавад. ягон тирма пурма кардагӣ нестан. бобои қан да шери нарай. хоҳиш мекунам ба семияи мардум чақа наше. Аллоҳ нигаҳбонту бошад.